салом бинандагони хабартиҷӣ. Сарояндаи номии Тоҷикистон Нигина Амонқулова моҳи марти соли 2020 ба Исроил меравад. Дар ин бора худи Овозхон хабар додааст. Нигина Амонқулова барои нахустин бор дар ду шаҳри Исроил моҳи марти соли равон ҳунарнамоӣ мекунад. Дар ин бора Овозхон дар саҳифааш дар Инстаграм хабар додааст. бино ба эълоне ки Нигина нашр кардааст, консертҳояш рӯзҳои 11 ва 12 марти соли 2020 дар шаҳрҳои Холон ва Рамла баргузор мешавад. гуфта мешавад, ки барномаи ҳунарии Нигина бо овози зинда сурат гирифта, ин консертҳояш бо ширкати 7 навозанда гузаронида мешавад. ин ҳунарнамоии нахустини овозхони машҳури тоҷик дар Израил мебошад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Шумо чӣ фикр доред дар ин бора? Ки ягон кас меравад ба консерт? ҳоло консерт баргузор мегардад ба Израил. Шумо будед дар он ҷо? Кӣ буд дар он ҷо? Ҳатман нависед дар комментария.